маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон хабар медиҳад ки 17-18 майи соли 2022 аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии ноҳияи Рӯшон дар ҳайати 200 нафар шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хорух Кулмаро дар 3 нуқта баста ҳаракати тамоми намуди воситаҳои нақлиётро маҳдуд карданд. онҳо таҳти роҳбарӣ ва сарпарастии аъзои дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштаи ташкилоти экстремистӣ террористӣ Шерзамонов Алим ва ҳаммаслакони ҷиноятии ӯ Холбашев Холбаш, Мамадшоева Улфат Хоним бо мақсади халалдор намудани амнияти давлатӣ, зарба задан ба пояҳои сохти конститутсионӣ, монеа шудан ба фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ба тааллуқа андохтани аҳолӣ бо силоҳу аслиҳаи ҷангӣ мусаллаҳ гардиданд. гурӯҳи дуюм таҳти роҳбарии саркардагони гурӯҳи муташаккили ҷиноятию террористӣ Ғулом Ҳайдаров Ёдгор, Палаев Қул Маҳмад ва Шералиев Паҳлавон дар мавзеи Вамардара, ки аз маркази ноҳияи Рӯшон дар баландии 350-400 метр ҷойгир аст, 6 мавқеи ҷангӣ ташкил намуданд. аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ аз мавқеъҳои ҷангӣ бинои шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ, пости мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, иншоотҳои маъмурию сохторҳои давлатӣ ва шоҳроҳи асосиро мавриди ҳадафи ҳамла қарор дода, вазифадор шуда буданд, ки бо истифода аз гранатомети РПГ-7В, пулемети Калашников, автомати Калашников ва норинҷакҳои ҷангӣ ба қатораи автомашинаҳои хизматчиёни низомӣ ҳуҷуми мусаллаҳона анҷом диҳанд. рӯзи 18 майи соли ҷорӣ гурӯҳҳои мусаллаҳи террористӣ бо истифода аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ, маводҳои тарканда ба калоннаи автомашинаҳои хизматчиёни воҳиди таъиноти махсуси зидди террористии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамлаи мусаллаҳона намуданд, ки бар асари он як афсар ба ҳалокат расида, 13 хизматчии ҳарбӣ ҷароҳати вазнин бардоштанд. тафтишоти пешакӣ ва далелҳои расмии дастрас гардида собит менамоянд, ки гурӯҳҳои ҷиноятӣ барои содир намудани амали террористӣ қаблан омодагии пурраи ҷангӣ гирифта, аз хориҷи кишвар роҳбарӣ ва бо силоҳу аслиҳа таъмин шуданд. аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятию террористии ноҳияи Рӯшон муддати 6 моҳи охир дар ҳудуди ноҳия ба қонуншиканӣ, халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва ба тарсу таҳлуқа андохтани сокинони осоиста даст доштанд. аз ҷониби онҳо постҳои ғайриқонунӣ ташкил шуда, воситаҳои нақлиёти давлатию хусусӣ ва мусофирони онҳо мавриди таҳқир қарор мегирифтанд. нобас аз таъкидҳо ва муроҷиатҳои расмии кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ барои қатъ намудани ҳама гуна қонуншиканиҳо, рӯзи 16-17 майи соли ҷорӣ онҳо раиси ноҳияи Рӯшон Фаррух Додихудоро таҳқиру даштном дода, муовинони ӯ Дӯстализода Гулмат, Чоршанбезода Лайло ва сардори агентии меҳнат ва шуғли аҳолии ноҳия Маҳмаднабиев Маҳмаднабиро мавриди латукуби шадид қарор доданд. бо мақсади пешгирии пурраи кирдорҳои мудҳишонаи террористон, таъмини амнияти шаҳрвандон, суботу оромӣ, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ, барқарор кардани ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт дар шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хорух Кулма, 18 майи соли ҷорӣ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ амалиёти зидди террористӣ оғоз гардид. дар натиҷа 8 силоҳ ба даст нобуд, 11 нафар захмӣ, 114 нафар аъзоёни гурӯҳи террористӣ дастгир ва 8 нафар мавриди ҷустуҷӯ қарор доранд. аз онҳо 24 автомати Калашников, 5 пулемет, 18 пистолети гуногун тамға, 4 милтиқи ТОЗ 18, 11 норинҷаки дастии F1, 86 адад коктейли Молотов, 3 килограмм тротил, 15 рация ва 53 телефон мусодира гардид. зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ аз миёни сокинони осоишта ягон нафар осеби ҷисмонӣ, ҷонӣ ва молӣ надидааст. айни замон вазъият дар ноҳияи Рӯшон ба эътидол омада, идораи муассисаҳо, сохторҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, нақлиёти ҷамъиятӣ фаъолияти муқаррарии худро оғоз карданд. сокинон ба фаъолияти рӯзмарраи худ машғул мебошанд. вобаста ба ҳодисаи мазкур аз ҷониби бригадаи тафтишотии прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад, ки аз натиҷаи он иловатан иттилоъ дода мешавад. аз тамоми дигар аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии ноҳияи Рӯшон ва шаҳри Хорух қотеона талаб карда мешавад, ки талаботи қонунҳои амалкунандаро бечунучаро риоя кунанд, силоҳи ғайриқонуниро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супоранд. ҷинояткороне, ки дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доранд, ҳоло ҳам имкон доранд ихтиёран ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир шуда, дар назди қонун ҷавоб диҳанд.